ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 2 декабри соли 2023 бошад ва ман қарор дорам дар шаҳри Истанбули давлати Туркия бо мақсади омадан ба шумо дастрас намудани он дарахтҳое ки шумо аз ман дархост кардед, пул додед, заказ кардед. Барои ҳамин ман омадам ба давлати Туркия. ҳозир ман якта аз як магазин даромадам ба шумо нишон медиҳам ки кадом меваҳоро ман ниҳолҳояшро мебиёрам. пеш аз он ки ман ба шумо навор гирам, бар акаи Садло миннатдории худамро аз номи гурӯҳи ангур ва боғ баён мекунам ки ба ман аз Южной Корея ана ҳамин микрофонро овард ки шумо овози маро нағз шунавед. Акун дигар ман дод намегӯям, пасакакам гап занам, овози ман нағз меравад. Як ҷаҳон ташаккур акаи Садло. 100 сола шавед акаҷон, ман дар хизмати халқ. ҳамдиёрони азиз, ман аввал пешниҳод мекунам ба шумо ана ҳамин кивиро. ин кивиро ки бибинед, ман дарахти ҳаминро мебиёрам. ин киваи маҳаллӣ ман ҳамҷо нависондагӣ ки ялова yerli kivi ҳай хулоси гап акаи мунаввар дар навор гирифта шудан, ин кас туркиро медонанд, гуфтанд ки киви маҳаллӣ навишта шудагӣ аст. 60 тили буд, аз 60 тилиашам аз $2 зиёдтар нархаш аз $2 зиёдтар. манам хел кивиёи бениҳоят олиҷанобро ман ба шумо мебиёрам. ҳамдиёрони азиз, як бора ана дар кадоме ки агар аз ҳамин киви харидор бошад, дар ватсапи ман нависад. Ватсапи ман дар қатори ҳамин навор мемонам ватсапамро ва дар ватсап муроҷиат кунед. ман ба шумо шартнома бандед, пулашро мегузаронед. ман аз инҷо оли як 2-3 рӯзи дига муҳлат дорам ки ба шумо аз ин кивиҳо дарахт бор карда биёрам. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд навор аз киви ниҳолаш ки ман ба шумо мебиёрам. ҳамдиёрони азиз, ба ватсапи ман муроҷиат кунед, нарху навашро маслиҳат мекунем ва ман аз инҷа бор карда бурданда барои шумо бор карда мебарам. аллакай хело гуфтагӣ одамо кадоме дер карда истодааст, боз як 2 рӯз бисёр 3 рӯзи дигар вақт дорад ки аз ман боз дархост кунад. мана ин кивиёро ман ба шумо мебиёрам. дар паноҳи худо бошед.